қоидаҳои нави имтиҳонҳоро барои муҳоҷирон назорат пурзуртар карда шавад ва кадом ҳуҷҷатҳо лозим аст барои пешниҳод кардан ба комиссарияти ҳарбӣ. дар комментария фикротонро бинависен, аз пасш мешавем. салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. тамошобинони азиз ва гиромиқадр, як информатсияи нав ки барои нафарҳое ки мехоҳанд дар Федератсияи Русия таҳсил кунанд барои супоридани имтиҳон мо ба шумо ана ҳамин чизҳоро камтар мефаҳмонем, камтар тағйиротҳои нав ворид шудагиай. хоб бо диққат гӯш кунед ва дар видео ҳатман лайк бимонед. тамошобинони азизу гиромиқадр, аввалан дар ҳамин ҷа ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метиҳам, аз фурсат истифода бубаред. агар нафарҳое ки бихоҳанд аз интернет пул кор кунанд, яъне шумо медонед ки дар интернет чандин роҳҳое ҳастае ки метавонед шумо самостоятельно кор кунед ва маблағ ба даст биёред, аз ҷумла криптовалюта, Binance ва P2P. агар нафарҳое ки хоҳиши ҳамин курса хондан дошта бошанд, шумо метавонед ки дар рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp муроҷиат кунед, ба шумо ҳамаша мефаҳмонанд ва ин як опити нав барои худтон мешавад. ба ҳамин хотир шумо метавонед чӣ қадар бисёртар опит бигиред аз ҳар коруборе ки ҳастай ё ҳар чизе ки даромад дорад. ва гуфта мешавад ки вақте ки шумо курс мехонед, баъди тамом кардани курс метавонед ки дар як моҳ мисол 10,000 рубл ё 20,000 рубл ё 30,000 рубл кор кунед. ин вобаста аз худтон мебошад. шумо дар як рӯз 20 дақиқа 30 дақиқа вақт ҷудо мекунед, лекин ҳар моҳ инами қадар пул кор мекунед. хоб мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем, бо диққат бошед. Федератсияи Русия қоидаҳои нави имтиҳонҳоро барои муҳоҷирон ва довталабон ҷорӣ мекунад. яъне ки дар Федератсияи Русия барои нафарҳое ки имтиҳон меспоранд барои дохилӣ шудан ба донишгоҳҳои Русия мақсад тағйиротҳои нав ворид мешавад ва махсус барои муҳоҷирони корӣ низ тағйирот ворид карда мешавад. роҳбари вазорати маориф ва илми Федератсияи Русия дар бораи тағйирот дар имтиҳони забони русӣ барои муҳоҷирон ва гирифтани шаҳодатнома хабар додааст. инчунин барои довталабон барои донишгоҳҳо ташкилотҳои тиҷоратӣ аз 1 май дар гузаронидани имтиҳони забони русии хориҷиён иштирок карда наметавонанд. гуфта мешавад ки вазири маориф ва илми Русия дар мулоқот бо роҳбарияти донишгоҳҳо дар масъалаи сифати имтиҳонҳои хориҷӣ барои пурзур кардани назорат аз болои сифати имтиҳонҳо як қатор дастурҳо додааст. яъне ки вазири маорифи Федератсияи Русия барои нафарҳое ки мехоҳанд дар Россия дохил шаванд имтиҳон меспоранд як қатор дастурҳои нав дод ки аз болои нафарҳое ки имтиҳон меспоранд назорат пурзуртар карда шавад. ва инчунин гуфта мешавад ки дар ҳар як минтақа як донишгоҳи мушаххаси маҳаллӣ барои гузаронидани имтиҳон масъул хоҳад буд. ҳар як минтақае ки дар шаҳрҳои Федератсияи Русия вуҷуд дорад, мисол як донишгоҳи мушаххас, як донишгоҳе вуҷуд дорад ки шумо мисол метавонед дар ҳамонҷа бирен ҳуҷҷат биспорен ва имтиҳон биспорен то ки ба ягон донишгоҳи Русия роҳ биёбед. яъне ки ҳар як шаҳрванди хориҷие ки имтиҳон меспорад, мисол ба монанди имтиҳон супоридан дар вақти патент мебошад, донистани таърихи Федератсияи Русия ва инчунин донистани забони русӣ. айни ҳол болои ана ҳамин нафарҳое ки имтиҳон меспоранд новобаста аз ӯе ки дар куҷо меспоранд, мисол муҳоҷирон дар вақти гирифтани ягон документҳои худшон ё нафарҳое ки барои дохилӣ шудан мераванд имтиҳон меспоранд. ба ҳамаи нафарҳо тааллуқ дорад ки дар вақти супоридани имтиҳон бояд ки махсус забони русӣ донистан шарт ва зарур мебошад ва донистани фарҳанги забони Федератсияи Русия ҳам зарур мебошад. хоб тамошобинони азизу гиромиқадр, мо хостем ки дар ҳамин мавзӯъ камтарак видео кунем ва ба шумо бифаҳмонем то ки аз ҷониби вазири маорифи Федератсияи Русия дастур дода шуд барои шаҳрвандони хориҷӣ. акнун комментарияҳое ки шумо нависондагиен мехонем ҷавоб мегардонем, бо диққат бошед. ширкати шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад. инчунин ҳиҷома кардан барои занҳо ва мардҳо ройгон мебошад ва инчунин доруҳои гиёҳӣ барои табобати меъда, гурда, дил ва биноиши чашм, инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои зиёд кардани вазни худ ва кам кардани вазни худ. ҳатман муроҷиат кунед. Шарипов нависонда: салом ака, хубем? ҳамин аэропорта тафтиш мекунанд. тафтиши ҳуҷҷатҳоро дар назар дошта бошед. бале,
айни ҳол назар ба пешсара вақти рафту омад тафтиш зиёдтар шидагие. Тоиров нависондай: салом акаи Сорбон, ҳамин одаме ки ду фарзанд дошта бошад, хизмат мегиранд ё ин ки не ва кадом ҳуҷҷатҳо лозим аст барои пешниҳод кардан ба комиссарияти ҳарбӣ? ҷавоб медодем илтимос ака. вақте ки шумо соҳиби ду фарзанд мебошед, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастед ва шумо ҳуҷҷатҳоеро пешниҳод мекунед. мисол мегирем, агар вақте ки фарзанд ба дунё меояд ҳуҷҷатҳои духтурша, вақте ки шаҳодатнома аллакай гирифта бошем барои фарзандора, шаҳодатномаҳоро мақсад мебарем, пешниҳод мекунем ба комиссарияти ҳарбии ҷои зисти хитон. як кас нависонда: ягон гапи рост надорӣ. ягон гапи рост надошта бошем, баъд барои чӣ медрои тамошо мекунем? махсус инами ту бори одамо мо ҳар чизеро гап мезанем, бе далел факт ҳеҷ вақт гап намезанем. як кас нависонда: беҳтар мешид мардумам мефаҳмондем аз қонунҳои Европа чӣ кор карданшон дар корае дар у шаҳрҳои пешрафта. вақте ки мисол ҳар чизе ки талабот зиёд шид, мо дар ҳамон бора видео мекунем. агар нафарҳое ки хоҳишманд бошану мо дигар кам мавзӯъҳомонам дар бораи қонун, мақсад зистан, зиндагӣ кардан дар тарафҳои Европа фаҳмидан бихоҳем, агар боша ҳамихеле одамое ки бихоҳам мо барномаҳои ҳамихелеам сар кунем, дар комментария фикротонро бинависен, аз пасш мешем. як кас нависонда: ассалому алайкум, метавонем ки дар Падмосква кор кунем. мо дирӯз оиди як масъалае гап задем ва гуфтем ки аз инҷа пас муҳоҷирора бояд ҳамихеле кунанд ки мақсад бо як патент дар тамоми шаҳрҳои Россия кор кунанд ва ин чиз пешниҳод шудагие, тарҳи қонун омода шудагие. вақте ки қабул шуду ба имзо расид, баъдан мо боз видео мекунем, мегем ба маълумоти шумо мерасонем. як кас нависонда: ассалому алайкум, Россия омадагим дар работа навистагим, патент накарда 3 моҳ гаштан метавонам? пешаки раҳмати калон. патент нокарда 3 моҳ, пас агар ки дар назар дошта бошед ай Россия берун меброи ягон проблема намешавад, чунки ту дар инҷа савол тапра нанависондай. вақте ки шумо работа менависен, мақсад патент намекунед, вақти гузаштан аз граница агар ки аз шумо ҳуҷҷат талаб кунанд ва шумо пешниҳод ки накунед, метавонанд шуморо запрет монанд. вақте ки шумо мигратсиони картаи работа мегиред, шумо кор мекунед ё ин ки не, уҳдадор ҳастед ки патент бигиред. як кас нависонда: ассалому алайкум, номераи ватсаптон дар кор, як савол дошам. саволта метавонед дар ҳамин комментария бинависонед, бародари азиз. як кас нависонда: ассалому алайкум ака, видеои дигаридам мегуфтед чӣ қадар монд фоизи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбира. бародари азиз, мо як 3-4 рӯз пеш видео карда будем ва гуфтем ки дар умум 50% шидагие ва боз аз ҷониби вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон ягон информатсияи нав кишид, баъд моро ҳам метавонем ки информатсияи аниқа ба шумо бигем. хоб, тамошобинони азизу гиромӣ қадр, то навборҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.